Салом дӯстони азиз, ҳамаи шумо хушомадед ба канали мо. Ана имрӯз харид кардагӣ будем дӯстон. Ман якчанд рӯз набудам, влог накардагӣ будам. Аз он сабабе ки корҳоям беҳад бисёр буданд дӯстон. Баъд снимать кардагӣ будаму влог накардагӣ будам. Ана имрӯз бошад дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, хонаи худам рафтагӣ будам. Порядок, уборка кардем. Ҳозир ман шумо ба дӯстони азиз нишон медиҳам кадом намуд средства кати полоскать мекунам либосома. Ман бисёртар дӯстони азиз анамун мошинкае 1 соат ба мемонам. Аввал 1 соат ба мемонам, айна кати хушрӯ карда мешӯяд ва баъдан анамин комфорт средства барои кондитсионер, барои бӯи либосро нағз кардан, хуб кардан истифода мебарам. Бӯяш беҳад нағз аст. Аз айнаи Ariel лимонна истифода мебарам. Баъд дӯстон, ана ин бошад средства барои тоза кардани оинаҳо. Беҳад нағз аст. Аз ин аз большая стирка харидам, попробовать кардам ва на туалетама шуштам оинаҳошо, анамун пластикови оҳанакоша беҳад нағз тоза кард дӯстон. Баъд болои столома тоза кардам, пастаҳои нав харида будам, ҳамаша ҷобаҷо кардам дӯстони азиз. Ана ҳозир чӣ хеле ки мебинед, ванна туалет тоза кардам дӯстон. Ана ҳамаи анамин оинаҳоша ва ҷое ки оҳанакош ҳаст, анамун средства кати тоза кардам беҳад нағз. Ин бошад ҳамон ваём скраб, ҳар гуна шампуное ки истифода мебарам, ҳамаша дар инҷа намондагӣ ман дӯстон. Нимаша навоша ҷамъ карда мемонам, кадомаш ки истифода мебарам ҳавоё дар ванна мемонам. Ана тоза карда шудам дӯстон, беҳад хушрӯ средства будааст ва шумо тавсия медиҳам. Баъд оинаи спальни гарнитурам ҳам шакидам, ваям беҳад тоза кард. Баъди стирка тамом кардан дӯстон, ман анамин даруни анамин ваяша мебарорам, обаша резонда хушрӯқоқ карда шакида мемонам, фақат дарунашам анам хел бараба наша. Баъд кушода мемонам, 1-2 соат меистад, чтобы бӯяш хушрӯ шавад, барояд запахаш. Баъд пӯшида мемонам дӯстон. Ана инҷа уборкаҳом ҳамаш тамом шуд, ҳама ҷо порядок шуд дӯстон. Баъд истироҳат кардам. Рӯзи дигар бошад дӯстони азиз, хариди анамин трайфл ва ҳар гуна шириниҳо буд харид. Баъд аз харид бошад магазини Рӯё рафтагӣ будам. Аз ҳамон ҷо гузаштаму гуфтам як дароям бинам, ягон чиз бошад, скидка унҷо рафта истодааст. Баъд аз унҷо бо 1-2 чӣ харид кардам барои хона дӯстон. Ҳозир дар охири навор мебинед. Инро ҳамашро аз арка харидам. Шириниҳои беҳад бамазза. Баъд хонагӣ тайёр мекунанд дӯстон. Албатта дар хона ҳам тайёр мекунем ва баъзан вақт мешавад ки аз ҳамон ҷо мегузарам, харид мекунам. Ана дар инҷо дӯстони азиз, ҳамон хариде ки аз магазини Рӯё кардам, якчанд баночкаҳо гирифтам барои гузоштани лагман ва макаронҳоям. Анахарин корт гирифтам, кортча барои буридани сабзавотҳо. Баъд анахарин ложечкаҳо гирифтам барои орду, шакару ҳамин чизҳоям ба дӯстон, барои пухту пастҳоям. Ана ин бошад барои ҳамон лагману ҳамон чизҳома гузоштан беҳад вай аст, удобна аст, комфортна. Аз ин харид кардам. Ҳозир магазинашон скидка рафта истодааст дӯстон. Ба шумо тавсия медиҳем рафта харидорӣ кунед. Баъд аз манин вай элакча доштаму боз харидам якта. Ана ин бошад дӯстони азиз вай сувенир, анам хел ҳам хеле чизакҳои беҳад сахт нағз мебинам, дар болои столам мехоҳам гузорам дӯстон.
ҳозир бошад ҳамаша манам хел шуштам. Баъд аз шуштан қоқ карда мегираму дарунаш ба ҳамаи ҳамон макарону чизе ки дорам меандозам. дӯстон, ин як влогчаи имрӯза буд. Хостам шумо ба ҳамин чизҳои харидагӣ маю буркаю анамун айнаю средствое ки истифода мебарам нишон диҳам. дӯстони азиз, ана боз дар наздикии влоги нав мегузорам. хайр.